ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 31 майи соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага бо ремонт бо нархамаги 230 000 сомонӣ. Инчунин ҳавлии фурӯшӣ ки таъмир дорад ва 9 сотиқ замин дорад бо нархамаги 195 000 сомонӣ ва хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе аз минтақаҳои Гипразем, Садбарг, Правсаюз ва Хитой бозор ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочни дар ҳамирӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуба аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама даркор аст, рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем ва боз хотиррасон мекунем ки хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе аз ҳафтум хонаи ҳамирӯза навормон сар мешаванд. барои ҳамин видеоро то охира ҳатман тамошо кунед. сар мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Леваканд, пештара номаш Сарбанд, ду хонага мебошад. дар се мошинаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. хона нав ремонт кардагӣ. нархаш бошад 230 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед барои маълумоти бештар ё ин ки агар ягон савол дошта бошед ва соҳиби хона. об мебурояд матор хати пардаҳош меистад, мегӯяд соҳиби хона. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 230 000 сомонӣ мебошад. боз арзон мешавад. марҳамат, срочно фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Лолазор, номи пешнаш Кикмазор. хона аз шоҳроҳи Қурғонтепа Душанбе тахминан 100 метр дур мебошад. хона дорои 9 сотиқ замин ва 3 дархона, ҳамом, боз хонаҳои времанка 2 ҳуҷрага хона ҳам дорад, яъне дар умум 3+2 5 дархона мешавад. ҳавзи об 18 кубометр об мебарад. ҳоҷатхона, анҷомхона, ошхона, ҳезумхона ҳамаш ҳаст. зиёда аз 20 дарахти мевадиҳанда дорад. оби доимӣ, навеси ангур, 50% лимонхонаи хурд, 5 дарахти лимон, ҳамсояҳои хуб. нархаш бошад ҳамагӣ 195 000 сомонӣ. муомила дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 9 сотиқ замин ва дар умум 5 дархона, деҳаи Лолазор, ноҳияи Хуросон, 195 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ дар фабрика ҷойгир аст. деҳаи Истиқлол 2 4 сотиқ замин ва 4 дархона дорад. чихеле ки мебинед хона таъмир дорад. ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дар дарунаш, падвал, чакдон, хулоса 100% дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ҳар ду рақам WhatsApp доранд. нархи хона бошад $44,000, 480 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, нархи хона боз савдо мешавад ва боз хотиррасонтон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Dom TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар, рублро мо барои фаҳмидани шумо мемонем. агар не ҳамаи хариду фурӯш танҳо ҳамаи пардохт фақат бо сомонӣ гузаронида мешавад. 480 000 сомонӣ, 4 сотиқ замин, 4 дархона, деҳаи Истиқлол 2, ноҳияи Рудакӣ. ҳавлӣ таъмир дорад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолуддини Балхӣ дар 60 солагӣ ҷойгир аст. 9 сотиқ замин мебошад. кухни баня дар даруни хона, ҳоҷатхона берунда, газхона, паднавес берунда ва нархи ҳавлӣ бошад 650 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз. дар умум 3 дархона ва кухниву баняш дар дарун мебошад. марҳамат, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва чихеле ки мебинед ҳавлӣ таъмир дорад. 9 сотиқ замин, 3 дархона, 650 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат. тамошобинони гиромӣ,
наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан мо ускорид карда дар навори ҳамирӯ замон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорения тамошо кунед ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед ба шумо ҳамашонро роҳӣ мекунанд. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Қайнама 10 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад, 1 табчан, 1 подвал, таъмираш навкардагиай, об ва барқ дорад. Масҷид, мактаб, магазин дар пешай, ошхона, анҷомхона, баня, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. Дарахтҳои мевадиҳандаам низ дорад. 1 мошин санг дорад, 1 мошин қум дорад. Ягон камбудӣ надорад ва нархи ҳавлӣ бошад 215 000 сомонӣ. айн номи канали Дом Тиҷа агар гап зананд скидкаи хуб дорад. Мегӯяд соҳиби хона барои ҳамин ҳатман занг занед ва аз номи канали Дом Тиҷа муроҷиат кунед. дӯстони азиз, иншоаллоҳ савдои хуб мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, ҳар ду рақамҳо WhatsApp доранд. чун ҳар вақта аз номи каналмон муроҷиат кунед. 10 сотиқ замин, 3 дар хона, деҳаи Қайнама, ноҳияи Ёвон. заминош чӣ хеле ки диден калон аст ва худи хонаам таъмир дорад. 215 000 сомонӣ. марҳамат. ва дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона роҳӣ кардан мо ускорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро бе ягон хел ускорена тамошо кунед ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, деҳаи Киштиё 3 дар хона, ошхона, ҳамом дар 19, мактаб, беморхона қариби 18 то роҳи калона 500 метр мебошад. дар ноҳияи Ҳамадонӣ ҷойгир аст, деҳаи Киштиё 6 сотиқ замин, ҳуҷҷатош ҳаст. нархаш бошад 140 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷа барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд. дӯстони азиз, ҳавлии арзон дар ноҳияи Ҳамадонӣ 6 сотиқ замин, 3 дар хона. ва боз хотиррасон мекунем ки кӯхуниву баня дар 19. акнун мегузорем ба хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. ҳозир 4 та хона падирад, ҳамашон аз шаҳри Душанбе мешаванд. марҳамат. якум гиш хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Навбаҳор 41 минтақаи Гипразе мебошад. навастройкаи супорида 2019 солда супориданшанд, мегӯяд соҳиби хона. хона дар якум ошона ҷойгир аст, як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ. хона бо таъмир аст ва нархаш 235 000 сомонӣ. хайдори аниқда боз каме арзон мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, соҳиби хона мегӯяд ки ба ғайр аз яхдон ва мошини ҷумъашӯӣ дигар ашёи рӯзғораш туҳфа ба харидор карда мешавад. агар ягон савол бошад, марҳамат, метавонед ба соҳиби хона занг занед. дар сурат аст дом якумуш аз чап, шашум этаж. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди Садбарг ҷойгир аст. доми олами китоб яъне книжный мир бениҳоят бинои хуб мебошад, бинои зебо. ду хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 17 ошонаи бинои навастройка. худи бино, дӯстони азиз, аз 17 ошона иборат аст. доми гелос яъне дар якум ошонаш олами китоб аст, дар дуюм ошонаш мағозаи либоси гелос. хона балкон ҳам дорад, дӯстони азиз, ва нархаш бошад 522 000 сомонӣ. хотиррасон мекунем ки як хонага ба ду хонага табдил додагиан 46 метри квадратӣ. марҳамат, дӯстони азиз, марҳамат. манами худи дом мебошад ва ин бошад суратҳои подъезд. ин манзарае ки аз тирезаи хона дида мешавад, аз балконаш аниқтараш. бениҳоят манзараи зебо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 3 хонага мебошад бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар Рафсаюз. худи бино навастройка, ориентир мактаби 90, пушти агентии назорати молиявӣ ва мубориза зидди коррупсия. дӯстони азиз, пушти ҳамин мақомода ҷойгир аст. ду хонага 78 квадрат, чорумошона. техпаспорт дорад, мегӯяд соҳиби хона, ва нархаш бошад 670 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар хитои бозор шаҳри Душанбе духонага бо масоҳати 71 метри квадратӣ полноценни духонага мебошад. дар 9 мошинаи бинои новостройка ҷойгир аст. хона бе таъмир, яъне коробка. худи бино аз 12 ошона иборат аст. хона дар 9 мошинаш ҷойгир мебошад. ҳуҷҷату шартнома хона бе таъмир, яъне коробка мебошад. новостройка. нархаш бошад 372 000 сомонӣ. рақамо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамо 97 455 15 танҳо дар ватсаби мо муроҷиат кунед. ва кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 9000 нависен ё ин ки ассалому алайкум. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб медиҳем ва бениҳоят албатта ки хурсанд мешавем ва албатта ки ба комментариёи шумо лайку худамонро мегузорем. умуман дӯстони азиз, чӣ фикру ақидае дорен дар комментария нависен. чӣ маслиҳат дорем барои мо, то ки мо наворҳомона боз ҳам хубтар кунем, дар комментария нависен. чӣ ба ки чӣ комментарие ки дар канали мо нависта мешавад, мо ҳар рӯз даромада тафтиш мекунем, мехонем ва то ҳадди имкон ҷавоб медиҳем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.